Салом алейкум бародарон, салом ба ҳама подписчикони канали Элон ТЖ. Умедворам соз ҳастен, хуб ҳастен, саломат ҳастен. Хуш омадед бародари азиз як бор дига. Имрӯза навори мо да гӯш кунед чӣ мошино ҳаст. Ада бародари ман гуфт ки як навор танҳо хеҷбек беҳтарина ки шумо да маъқул мешава бародари азиз. Арзон шамаса, қимат шамаса бародаро. Будирен тамошо кунед, ҳамин хеҷбека номерош кати шилта мега. Дидиш хеле арзона бародаро. Аввал лайк мезанем, баъд видеоро тамошо мекунем бародари азиз. Комментари хуб менависем. Касоне ки бори аввал дар канали мо обуна мешаванд, ҳатман подписаться ва зангӯраро пахш мекунем. Дӯстони азиз, ман медонам ки бисёртон маро дастгирӣ мекунед. Ташаккур зиёд барои дастгириятон бародари азиз. Бо дастгирии шумо бародари азиз мо 68 000 подписчик шидем. Дальше мерем бародари азиз. Бозам ташаккур зиёд ай ҳамат ки моро дастгирӣ мекунед. Тамошои хубро тамом дорем. Касоне ки ягон чизи фурӯшӣ доранд, номераи WhatsApp ва дарои мондагиам марҳамат бемалол муроҷиат кунед. Бародари азиз, пеш баъди ҳамин навор компания акаи Муҳиддина мемонам, бидурен кори шуморо бе ягон камбудӣ буд мекунам бародари азиз. Хеле видеоро тамошо кунед. Боқӣ дар паноҳ бошед, тамошои хубро таманно дорем. Руди бепоён ба пули ҳамватанон ва кулли ғарибон. Метро Водный стадион. Албатта барои чӣ ин метроро ман ба шумо гуфтаистам ки ширкати Муҳиддин дар ҳамҷо офис доранд. Марҳамат дар ин метроро меоем, шуморо мегиранд, гузаштани граница. Дар ҳамин рақамҳо занг бизанед дӯстони азиз, дар хизмати шумоанд. Солҳои зиёде ки рафтуомад доранд, албатта ки шиносошонам бисёрад. Чӣ хеле боша набошад, занг бизанед, маслиҳат бипурсед, албатта ки ба шумо кӯмак мекунанд. Дар хизмати шумо ширкати Муҳиддин, метро Водный стадион. Бародаро, чӣ хел гузаште? Алҳамдулилло, соқа саломат гузаштем. 100% ягон даво надоред? Не, ягон даво. Очрат почрат наистоде? Не, очрат, бе очрат гузаштем. Хушрӯ ина буд, чӣ гуфтем? Чекои фарши ҳамин булозадо як чорта буду. Хай гузаштем 100%. Шит гайб нест. Хай ҳамин миграсион кам буд, гузаштем. Компанияи Муҳиддина занг бизанед. Ҳамин любое время мошино тайёра мебарад меорад. Бе проблема, бе ягон чи. Заказ кардан бе хавотир. О, проверенный гуфтай гапо. Давом нест охи бачо? Майли хай, саломат бошед. О бародар азиз, як эълон дорам, Opel Zafira дорем, солаш 2007 сол. Мотор 1.9, нархиш 57 000 сомон мега, дизела бародар азиз. 10 моҳ ҳуҷҷат дорад, 4 та баллони нав, кондиционер 100% кор мекунад, 4 та электропакет. Беҳтарин мошина бародар азиз. Номерашон мондагиам, мошина жиликула бародар азиз. Алиши Corolla 1, Corolla 2, Corolla 3 кати мешавад бародар азиз. Занг мезанем ва кам кати муомила мекунем, маълумоти бештар ай худаш мегирем. Бародар азиз, ҳатман лайка бизанед, дастгирия фаромӯш накунед. Ташаккур зиёд барои дастгириятон, тамошои хубро таманно дорем. Хеҷбек бародаро, соли 97 сол 1.6 мотор, газ бензин сӯзишвориш 8 сола ҳуҷҷат дорад бародаро. Ҳозир шаҳр навор мегирам. Чор бародаро, чорта дискои 28 баллонош 75-80% нав. Ман шаҳр навор мегирам. 14 склеподъёмаш ручной, коробка механик, люк дорад. 300 000 пробег гаштага бародар азиз. Сени ақибиш ду патлалони. Капот чой кардам. Ака люкш кор мекуна? Люки болош кор мекуна? Номераш 5001 01 регион Душанбе. Ина бародаро чашко вари надора. Ҳаме нишон тадам ина. Ин моторш бародаро. Газ бензин 1.6 просто. Фақат аз худи чӣ хел ай? Расходуш. Батале ту. Мотор масла мехӯра? Нархш? Мотор масла нахӯра чӣ хеле мерава? 40,000? Алиши дора? Не, не. Надора? Номераш кати 40,000? О, номерош падарка. Номераш падарка 40,000. Номери телефон ака? 905 14 14 905 14 14 33. Занг бизан бардора, ин нарх агар кам савдо мешавад 40,000 номераш кати. Дӯстони азиз, пеш айнавор саркарда як компания хуба ба шумо тавсия метавон Гурза Перевозки. Ай Москва ба Тоҷикистон бор мебарад, ай пеши бозори Садовол, Лубнино ҳам территория бародаро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бухтар, Ёвон, Абдураҳмон Ҷомӣ, Хуросон, Уяли, Қизиқалла, Левакан, Кушониён, Вахш, Гаралти, Калхозобод, Қумсангӣ, Қабодиён, Шаҳритуз ва дигар шаҳрноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурдан мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепула, хичо мераванд, бора ай дастон мегиранд. Нархиш бо маслиҳати бародаро ай рӯи кило завес мекунад. 6 та номерои мондагиам ин номерои имо, Вайбер, Ватсап дорад. 2 та номери Тоҷикистон шам ҳастай. Шумо бародаро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ка Бахтиёр ва Баҳромай бо кафола ва гарантияш кати бортона мебаранд. Бе ягон ташвиш дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештар ай худаш бигиред. Хеҷбек бародаро соли 95, соли 16. Моторш газ бензин сӯшориш, ҳуҷҷатҳои сола мотор стандарт. Тағаз задний камераш кор мекуна? Задний камера. Задний. Та дига покрышка. Задний камераш кор мекуна тағаз? Ина бародаро. Дискош шим. 14 килобайт шушиной селя хижа падгалони. Коробка механика бардора 224,000 пробег гаштагай, дисплей дора, задний камераш кати кор мекунад. Моторш бародаро, мотор стандартни 1.6 газ бензин. Нарх чанд ай? 35,000. Номераш бугу 930 99 7 97 35 тафтиян 35 тафтиян занг бизанам, акам качи муомила мекунам. Таға алиши мешава? Алиши мешава? 35 та? Не, бо ҷои муомила дора, 35 та мегӯм, бояд местим дигар. Савдо мешава? О, савдо меша, баъд 35 та дад. Занг мезанем, таға качи муомила мекунем. Номери мегафон биё. Гап зад. 905 905 00 00 88 88 84 84. Занг мезанем, акам качи муомила мекунем. Хеҷбек бародаро соли 97, соли 1.6 мотор, сӯшвош газ бензин, ҳуҷҷатҳои яксола, техпарс дар номи хича бародаро. Оз дар шаҳр навор мегирам. 08 номераш региони Душанбе бародари азиз. 4 дар экзапакет, коробкаш механик. 253,000 пробег гаштагиай. Дисплей дора, кор кардесай гирёнай. Капот чози худаш вӣ мекунад. Гуфтем 14 пакет. Сели ақибиш ду падгалони. Ина бародаро самбуфер дора 100% мехона. Чашкош вари надора. Акам капота я дақиқа мебардори пеш. Ҳуй будай ку. Май хетовш додим нашифтум вақт. Я мотош бадор гази праса расходш хеле акаҷон. Расходш мотор масалан мехарам? Не, не. Нархш 36000 муомила мешава. Алиши дора? Не, не. Шумо номери телефон ака? 917 917 61 17 34 занг бизан бадор айнан гуфтага кам занг бизане. Хеҷбек бародаро солаш 95 сол 1.6 мотор сушвош газ бензин ҳуҷҷат дора бародар азиз. Ҳуҷҷат як сола бигем дора. Ҳозир шаҳр навор мегирам. Чашко варид надора бародаро. Газеш. Сена ақибаш падгалония 14 кило падёмш ручной. Ҳуҷҷат дора? Ҳуҷҷат надора. Кира ман тамай кунам бигам. Ав тоза медонӣ, ҳам мачина бро. Коробкаш механик бародаро 529 000 праве гаштага. Люки надора. Ина мотош бадора 1.6 простой газ бензин. Тағар расходи чӣ хелай? Расходаш. Расходи бензинаш. Газ мотор масалан мехарам? Нархш? 25 та алиши дора? Алиши? Ҳо. Суми холи се бадора 22000 22 гуфтам 25 та гуфтеса. Занг мезанем акам каси муомила мекунем. Номери телефон. Номери телефон 552 552 26 76 22 76 76 26 я биниш таға ки уҷа нотуғӣ омад. Чӣ мебинӣ номерота? Сим карта мегафон 2000 зиёд шуда 2000 шуд. На номере 552 29 76 76 буда. 552 29 76 76 занг мезанам бадора айнан фикр кам бо савдо мешавад.